салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Инак манзури шумо мегардад боз ҳам навор аз анами дукони ламираж ва паплин. ози анами гулои новинка омадагиай, дизайнерски санго, беҳтарин гулай евростил, рангшам аҷоиботай. Бинед, санго тамоман хушрӯзадагиай, бо аз наздик мебинӣ. намеги ки ламиража ягона хел шифонкон бахтои дини мазурай меги. Бинед чӣ хушрӯай. Нархи 3 метраш 170 сомона. 170? нархи донаш оптом гиранд бо арзон мешава. ин ламиражо қариб ҳамаш як нархай. шумо амир аз шотона гиред. санги анам хе майдай дизайнерски. ина бинед чӣ пурраи хушрӯзадагиай. 170 сомон. чанқадар курай? ина марҳамат дар кор бошад. нависе дигар ангошам ҳаст. ози ман дигар ангошам шумода нишон метиҳам. анаи бо ранги дигараш. и ворскатяй чӣ хеле ки медонед. ина бинед. инаи ранги коричневияй. ин рангшам хушрӯвак. инами санго кабути баландай аз наздик хушрӯ метова. дар видео хе берангак омадастай. хе боварӣ дорам ки махултон мешава. дӯстони азиз, ина марҳамат нависе даставка ҳастай. 3 метри ҳами 180 сомони нархаш. ози бо дигар рангош ҳастай, дигар новинко ҳастай ва ёрам кӯшиш мекунам нишонтон тиём. ана ин намудаш боша бирӯзовӣ. хе свети джинс бореяйда. сангош бирӯзови цвет. ишам хушрӯ. ино аз наздик фасонанд. хе видеода чӣ хеле ки ман аз наздик дидаистам, хе наомадаистам. мехоҳам дар видео хе хушрӯ биёя ки шумоям бинед. вале мутаассифона хеле ки аз наздикай дар видео нест. мебинед евростилай гулуш шумоира платья дам хушрӯ меоя. метавонед платья дӯзед. куртаи тоҷикӣ дам хушрӯ меоя. на ина намудаш ҳастай 170 сомон. иям гулош хушрӯ сангои бирӯзови задагиай. заминаш сиёҳ. касоне ки мисол ранги сиёҳ нағз мебинанд, медонам ки бисёриҳо анамин материала мехоҳанд ки заминаш сиёҳ боша. марҳамат ана ин намудам ламираж заминаш сиёҳай. нархаш 3 метраш 170 сомонӣ. сангчоошо набинед. бирӯзови аҷоиб хушрӯ омадагиай. бинед блеск метиҳам. ин видеора ман аз корвон тарафи пажарка нолевой дарвоза якум ряд ба навор гирифтагием. касе имконияти омадан дора метавона омада бо аз наздик бина. ана ин намудастай барашка. барашкаи сабука ки хушрӯ якум сорт ая. якум сорт. и 190 сомон. нархи 3 метраш. бинед сангои калон, санги зиёд. сери зард кабут. сангаш бисёр рафтагиай. хичам дӯстони азиз хеле хича партуфта меиста. тозашай таҳча бинед. ози ман мефурам хеле хушрӯ нишон тиҳам ки шумо ҳамун чизе ки ман дидаистам шумоам бинед. сангоша бинед чӣ бисёрай. ина ранги кабуташ. ина ранги зардаш. сериш ҳастай зардаш ҳаст. хулас беҳад хушрӯ анами барашка. нархи 3 метраш 190 сомонияй. метавонед нависед даставка мекунем.